диққат! шумо ба ҳеҷ ваҷҳ дар ин видео чизеро аз олами ғайб нахоҳед дид. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. тамоми намозҳои мо ба Аллоҳ аст, ҳамон зоте ки офаридагори ҳама чиз аст, ҳамон зоте ки бар махлуқоти худ карим кушодадаст аст. бо иродаи ӯ ҳамаи махлуқот таслими ӯст. ӯ ягона зотест ки лоиқ ва шоистаи ибодат аст ва ӯ поку муназзаҳ аст аз оне ки шарик, писар ва ё духтар дошта бошад. касе нест ки ӯ аз он кас маслиҳат пурсад ва ҳеҷ кас ва ё ҳеҷ чизе монанд ба ӯ нест. ҳамаи дуоҳои мо ба сӯи Аллоҳ аст ва ӯ подшоҳи касонест ки дар талаби озодианд. ӯ ягона зоте аст ки ҳаққи бар махлуқот ҳукмрон буданро дорад. ӯ диҳандаи зиндагӣ ва гирандаи ӯст ва марг болои ӯ ҳаргиз нахоҳад омад. барои оне ки ӯ абадан зинда аст ва бениёз аст, ӯ зоте ки абадӣ аст ва танҳо ӯ зоти мутлақ ва комил аст. ҳамаи ибодатҳои мо ба Аллоҳ аст, ҳамон зоте ки ҳукмрони ҳамаи чиз аст ва ҳеҷ касро ҳокимияте ба ҷуз аз ҳокимияти ӯ нест. ягон қудрате, ягон тавоноие нест ки фоида ва ё зиёне бирасонад ба ҷуз оне ки ӯ хоста бошад. ӯ офаридагори ин дунёи пурасрор аст, офаридагори аёну ноаён, пинҳону ошкор, замин ва ҳар чизе ки болои ӯст ва ҳар чизе ки зери ӯст. ӯ ҳамон зотест ки паёмбарону расулонро дуруд бар ҳамаи онҳо бо паёми умумии сахт доштани яктопарастӣ фиристод, бо паёме ки комилан нест касе ва ё чизе ки шоистаи ибодат ва итоат кардан бошад ба ҷуз аз зоте ки ба ҳамаи чиз қодир аст, якто ва ягона асту шарике ҳам надорад. пештара паёмҳое ки ҷамъиятро дар ҳамон ҷойҳое ки паёмбарон фиристода мешуданд тағйир медоданд. ин паёматҳо чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем таҳриф шуданд ва ҳатто номҳои паёмбароне ки ин паёмҳоро аз ҷониби Аллоҳ меоварданд имрӯз аз даст рафтааст. мо онҳоро ба таври умум медонем, чунки Аллоҳ аз онҳо дар Қуръон ба мо хабар додааст. ба миёни ҳар миллате паёмбаре фиристодем ки Аллоҳро бипарастед ва аз тоғут дурӣ ҷӯед. ин паёми асосӣ дар ислом ҳифз шудааст ки пештар дар ягон ҷой ҳифз нашуда буд. ва ин на ба хотири он буд ки паём дигар буд, чаро ки ин низ ҳамонанди паёмҳои гузашта аст, балки ҳақиқат инҷост ки баъд аз паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дигар паямбаре нахоҳад омад ва барои ҳамин ҳам ин паём бояд ҳифз ва нигоҳ дошта шавад. бадида аз он паёмҳое ки дар гузашта буданд. ман ба атеистон мегӯям, шумоҳо медонед, он чизе ки шумо 40 сол қабл гуфтанро шурӯъ кардед, ҳамон чизе ки шумо таркиши бузург меномед, аллакай дар китоб зикр шудааст. китобе ки ман мехонам, дар китоби Қуръон ин 1400 сол пеш зикр карда шуда буд. дар сураи рақами 21 ояти 30 гуфта мешавад: оё кофирон намедонанд ки осмонҳову замин ба ҳам якҷо часпида буданд, мо онҳоро ҷудо кардем. он чизе ки шумо таркиши бузург меномед, ман тасаввур мекунам ки пружинаро аз ду тарафаш зер карда истодаам. ман бо фишори сахт ӯро зер мекунам, вай рафта рафта хурд мешавад. ман ҳамин тавр дар ин пружин шумораи зиёди энергияро нигоҳ медорам ва вақте ки онро сар медиҳам, вай танҳо метаркад. раванди хилқати коинотро ки аз он ту танҳо 40 сол қабл бохабар шудӣ, дар китоб зикр карда шуда буд. дар Қуръони Карим 1400 сол пеш зикр шуда буд. ки инро метавонист дар Қуръон зикр кунад? атеистон мегӯянд, шояд касе навистааст
шояд касе гуфтааст ва ё шояд касе дарёфтааст. моҳияти инсонӣ новобаста аз он ки ӯ кӣ аст, аз куҷо аст ва чӣ кор мекунад, ҳамеша майли ин кунҷковиро дорад. ӯ донистан мехоҳад ки чаро ман ин ҷо ҳастам, чӣ гуна ман ин ҷо омадам, оё ҳадафе дар зиндагӣ дорам, агар ҳа, пас ин ҳадаф чист? ягона касе ки ба ин савол ҷавоб дода метавонад, ин худи офаридагор аст. агар холиқе бошад, танҳо ӯ метавонад ба ин гуна саволҳо ҷавоб диҳад, ки барои чӣ офарида шудаем, чӣ чизеро ӯ аз мо интизор аст ва маънои аслии ин зиндагӣ чист. аллоҳ аз замони одам то ба ин рӯзҳои мо барои мардум нишон додааст ки чӣ чизеро аз мардум мехоҳад. ин як чизи оддӣ аст. ин танҳо ва танҳо ӯро ибодат кардан аст, ба ӯ шарик наоварда. амалан мо медонем ки ин зиндагӣ аз ҷониби Аллоҳ барои санҷиш ва имтиҳон аст. мана барои чӣ мо таваллуд мешавем ва мана барои чӣ мемирем. бояд аввалу охир бошад, то ин ки мо санҷиш шавем. дар зиндагии баъд аз марг ҳеҷ кас дуюмбора намемирад. инсони бад ва ё нек ҳарду бозгардонида мешаванд ва ҳаёташонро баъд аз марг идома медиҳанд. касе ба шакли хуб ва ё на он қадар хуб. ин вобаста аз он аст ки чӣ гуна зиндагиро сипарӣ намуданд. ибодат ба парвардигори Иброҳим алайҳиссалом. мана барои чӣ паёмбарон ба ин даъват кардаанд. парвардигори аршу курсӣ. мо дар бораи парвардигори оламиён гуфта истодаем. дар бораи парвардигори тамоми коинот ва ҳар он чизе ки дар болои ӯст, тамоми коинот ва ҳар он чизе ки паси ӯст. мо дар ин дунё зиндагӣ дорем ва мафтунаш гаштаем. дунёе ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба ростӣ ки бисёр зебо офаридааст. мо мафтун гаштаем. миллиардҳо инсонҳое ки имрӯз зиндагӣ доранд, бештар аз 6 миллиард инсонҳое ки дар рӯи замин зиндагӣ доранд. ин замини Аллоҳ ҳамон қадар бузург аст ки дар он боз барои миллиардҳо инсонҳо ҷой мавҷуд аст. вале чӣ аст ин дунё дар муқоиса бо он чизе ки Аллоҳ берун аз он офаридааст? ин дунё ночиз аст. ин дунё назди Аллоҳ эътиборе надорад. ин дунё ҳеҷ вазне надорад, ягон арзише надорад. ҳатто то он дараҷае ки онро ба офтоб муқоиса кунем. офтоб ин як ситора аст. шумо нуҷумро аз ман хубтар медонед. беҳтар аст шумо ба ман бигӯед. сайёраи заминро бигиред ва ба дохили офтоб ҷой диҳед. ҳамин тавр шумо 1.3 миллион заминро дар дохили офтоб ҷой дода метавонед. 1.3 миллион сайёраи замин дар офтоб. аллоҳу акбар. аллоҳ бузург аст. офтоб ин як ситора. ҳастанд дигар ситораҳое ки миллион маротиба аз офтоб бузургтаранд. ба шумо лозим аст, не беҳтараш худи шумо бигӯед. барои сохтани як каҳкашон миллионҳо ситораҳо лозим ҳастанд. ва ба ман бигӯед ки он ҷо миллиард каҳкашонҳо мавҷуданд. акнун ба ман иҷозат диҳед то бигӯям. он чизе ки шумо дар болои худ мебинед, он ҷо дар осмон. вақте саратонро бардошта дар осмон нигоҳ мекунед, ҳар чизеро ки шумо мебинед, ҳар он қадар каҳкашонҳои бузургу беҳисоберо ки дар он ҷо мебинед, иҷозат диҳед то бигӯям, ин ҳама дар ҳудуди сатҳи осмони якум қарор доранд. ҳамаи ин дар ҳудуди осмони якум. аллоҳ бошад офаридагори 7 осмон аст. 7 осмон. масофаи байни осмони якум ва дуюм 500 сол роҳ аст. яъне масофае ки дар 500 сол тай мешавад. а дар кадом суръат, инашро танҳо Аллоҳ медонад. танҳо Аллоҳ медонад. тай намудани масофаи байни осмони якум то дуюм 500 солро дар бар мегирад. 500 соли дигар аз дуюм то сеюм, аз сеюм то чаҳорум, аз чаҳорум то панҷум, аз панҷум то шашум, аз шашум то ҳафтум ва ҳар бор ин масофа 500 солро мегирад. баъд аз осмони ҳафтум وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض. ҳамаи шумо оятал курсиро хондаед. ҳамаи шумо оятал курсиро медонед. баъд аз ҳамаи ин курсӣ тахти Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст. медонед 7 осмоне ки худи ҳозир дар борааш гап задем. бас донед ин ҳама дар муқоиса бо курсии тахти Аллоҳ
гӯё ки вуҷуд надошта бошад. То ҳамон дараҷа беэътиборанд ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам мисоле дар ҳадис барои мо овардаанд. барои мо оид ба 7 осмон, фаҳмидани он ва муқоисаи он бо курсии Аллоҳ як мисоли визуалӣ доданд. аз ангушти худ ангуштаринро бигиред ва ҷой диҳед онро барои мисол дар биёбони Сахара, биёбони бузургтарини рӯи олам. пас бубинед ин ангуштарине ки мо аз ангуштамон берун карда дар биёбони Сахара партофтем. шумо танҳо тасаввур кунед ин ангуштарин дар муқоиса бо биёбони Сахара ҳеҷ чиз. 7 осмон ин худ ангуштарин аст. а курсии Аллоҳ бошад ин биёбони Сахара. баъд аз курсии Аллоҳ бошад арши Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. ва боз расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам барои мо тавзеҳот доданд то мо дақиқ дарк бикунем. бори дигар ҳамин ангуштаринро бигиред ва дар биёбони Сахара партоед. ин бор ангуштарин ин алкурсӣ тахт арш бошад ин биёбон аст. пас чӣ андозае дорад курсӣ дар муқоиса бо арши Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала? ҳеҷ чиз. ҳастанд фариштагоне ки ҳомили арши Аллоҳ ҳастанд. сари онҳо дар осмони ҳафтум ва қадамҳояшон дар сатҳи пасти замин аст. дӯстони ман, ва баъд парвардигори аршу курсӣ. ӯ берун аз тамоми махлуқот аст. андозаи Аллоҳ, шакли Аллоҳ, чӣ ва кӣ аст Аллоҳ, бузургии Аллоҳ, ин ҳама берун аз фаҳмиши ночизу заифии ақли ман аст. ва ин ҳамон зотест ки мардум бо ӯ мухолифат мекунанд.